якой Маҳмадулло капид ман ахираш куҷо мегирезӣ қарзи додаи мекайметӣ эгум шав кӯди кирих чихеле қаз бачи ки меши ту аз ҷунат сершуд гияй ту курткамни дор сарте бача ту номарде пул мегирӣ бо фурӯмиш мекунӣ манаям сорбон бачи рустам озрам мезим таку урология қабула намекунам фаҳмидӣ дурусто гуфтам ман он хеле рустам намешиносам салом алейкум додо аз сорбон назди тинҷи саломатиё хубай чӣ гап пайда инҷа та куҷо пайдо шудӣ бо ами ту намерасидӣ ами додо дия як соли аз додаи ман қазора пули наметиҳад ё трам тарафдор додо таи ҳозир додо бача ҳардуд футбол мекунам наминҷа биё брафтем бачам як соқи неса девуна чил девуна куҷо мери пулор бирор гусодиам бераш ҳафта дастаи ман нақаб чида мобайл медрои ту хилос накун хилосгара мешаланд мехаҳуд дам дихалкат мезам яку трам балнис қабул намекунам фаҳмидӣ шумои додо бача ҳардуд фикр накунед ки ман қадам пастай не ки солам 60 ая ман як сол дар пеш ниёзбадалов бокс машқ кардагам пулор бирор гусодиам шуд сорбон ҷон бачам орум шавад ман пулам қарзи додод баъд як моҳ метиҳам охӣ не ҳамон ёбтиам ман намедунам ту чанд боре моинам хел фареб карди гашти дар хона мо ор надорем мефаҳмӣ ту ҳамин чиза ина баъд як ҳафта набошад қоросто бача гап намефаҳмӣ ту бача орум шав густодиам не ки дӯб як қатид мездем озир как буд то тарсидам дӯб як гуфтӣ ман ҳар рӯз 5 мезам оли 2 чиза куҷо мери пулор бирор гусодиам не ки додо бача ҳарду чумо мекам дар инҷа бирор